Ба номи подшоҳи подшоҳон, гунаҳомӯзи мушти узрхоҳон, ба номи он ки мулкаш безавол аст, ба васфаш нутқи соҳиби ақл лол аст. Баъдан ассалому алайкум падарон ва модарон, бародарон ва кулли он шахсоне ки ин лаҳза садои бандаро мешунавед. Хостам бароятон бисёр як қиссаи кӯтоҳ ва ҷолиберо пешкаш намоям. Номи қисса чунин аст: Шайх ва тӯтӣ. Мегӯяд шайх шогирдони худро дарси ақида меомӯзонд. Ин шайх дар хонааш ҳайвонҳои гуногуне дошт. Рӯзе як шогирдаш барои шайх тӯтӣ ҳадя кард. Тӯтӣ ҳар рӯз аз забони шайх ва шогирдонаш калимаи шаҳодат ла илаҳа иллаллоҳро мешунид ва ин калимаро такрор мекард. Рӯзе мегӯяд шогирдони шайх ба дарс омаданд ва диданд ки шайх бисёр ғамгин аст ва мегиряд. Аз ӯ пурсиданд: эй шайх, чаро гиря мекунӣ? Шайх мегӯяд дар ҷавоб гуфт: гурба ба тӯтӣ ҳуҷум кард ва ӯро ҳалок кард. Шогирдонаш дар таъаҷҷуб афтоданд ва гуфтанд: эй шайх, ноумед машав, барои шумо аз тӯтии аввала дида беҳтарашро меорем. Шайх дар ҷавоб гуфт: гиряи ман ба хотири тӯтӣ нест, гиряи ман ба он хотир аст ки вақте ки гурба ба сари тӯтӣ ҳуҷум кард, тӯтӣ фақат доду фарёд мезад, аммо он калимаи ла илаҳа иллаллоҳро фаромӯш кард ва ба забон оварда натавонист, чунки тӯтӣ ин калимаро фақат дар забонаш меронд ва дар дилаш ҷой нашуда буд. Ман аз он метарсам ки мабодо ин калима дар забони мо бошад ва дар дилҳоямон не. Пас дар он лаҳзаи марг мо бо сахтии ҷон кандан машғул шавем ва ин калимаро фаромӯш созем. Шогирдони шайх ин қиссаро шунида ҳама мегӯяд гирён шуданд ва аз Худо талаб карданд ки Худоё, ин калимаро на дар нӯги забонҳоямон, балки дар дилҳоямон ҷой кун. Бале дӯстони азиз, мо низ дуо мекунем ки Парвардигоро, калимаи ла илаҳа иллаллоҳро дар қалбҳои мо ҷойгузин бигардон ва вақти ҷон кандан охирон калимаи моро бо гуфтани ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммадур расулуллоҳ забонҳои мо ва шуморо Парвардигор гӯё бигардонад. Ва дар охир хостам дӯстони азиз барои шахсоне ки дар мусофират ҳастанд як чанд мисраи шеърие баҳратон пешкаш намоям. Ашки шӯри ғариб. Мо ғарибони ватанро ашк дарё гашта аст, умри сарсони ғарибон моли савдо гашта аст. Мо ғарибони ватанро ашк дарё гашта аст, умри сарсони ғарибон моли савдо гашта аст. Оби шӯри чашми моро ҷӯй нест ҷамъаш кунад, ҳоли зори беватанро кас нашуд манъаш кунад. Дар ба дар ҳамчун ғуломе ҳар даре дар мезанем, аз машаққатҳои дунё эй басо сар мезанем. Дурии ёру توان از ما گرفت. خوشی و خوشحالی و عمری جوان از ما گرفت. قامتی همچون الیفی مادرم بشکسته شد، از فراق دوری ما یان عدا و خسته شد. بی خبر اندر غریبی از دم و حال پدر، کاش یک باری دیگر سویش کنم حسن نظر. ای غریبان جگر خون، خون خوردن تا به کی؟ این دل زار در فغان است همچو فریاد ز نی. میرسد روزی که یعقوب یوسفش پیدا کند، این دل غم دیده ای ما درد خود سودا کند. خانه مادر گرچه زیبا بود و رویش دلنشین، میرسد باری دیگر آن لحظه ها دارم یقین. شعر اقبال از دل و جان بر غریبان وطن، روی خط آمد که باشد دارو و درمان تن. شعر اقبال از دل و جان بر غریبان وطن، روی خط آمد که باشد دارو و درمان تن. بله دوستان عزیز، اینک رسیدیم به پایان یک قصه و یک غزل در وصف غریبان. از شما خواهش کرده می شود ویدیو را به دیگر دوستانتان روان کنید و فکر و عقیده های خود را در زیر ویدیو بنویسید. با شما بودم بنده عبدالله. یکایک شما را از برای الله پاک دوست می دارم. خدایا مددگار ما و شما باشد. السلام علیکم.